майдони бузкашӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин човандозҳои зиёдеро ба ҳам оварда аст. ровӣ эълон дорад, аспи Шорух Холназаров аз Ӯзбекистон соҳиби ҷоиза шудааст. барои тамошои бузкашӣ сокинони тамоми манотиқи Тоҷикистон ҷамъ омаданд. Давлат Ҳасанов собиқаи бузкашӣ дорад. аз ноҳияи Муминобод то ин майдон омадааст. алон танҳо ба човандозҳои беҳтарин мухлисӣ мекунад. човандозҳо ай Ӯзбекистон ҳам омадагиянд тоато. ҳозир пурсидем ҳамиҷа қариб 10 та асп ай Сархандарё ҳузур доранд дар ҳамин маъракаи мо. ҷоизаҳои ин бузкашӣ аз мошини опел сар карда то уштур аст. ҳар човандоз талош мекунад соҳиби уштур ё мошин шавад. ин уштур аллакай соҳибашро ёфтааст ва бояд аз майдон бурда шавад. човандозҳои собиқадор мегӯянд, ки дар гузашта онҳо барои як чароғ буз мекашиданд. Одина Қодиров 84 сол дорад ва то соли гузашта буз кашидааст. ҳоло ҷои ӯро ду писараш гирифтааст. ӯ мегӯяд, ки агар ба таги пояш асп ояд, ҳатман ба давраи буз медарояд. ин будои пеш гуфти асп якм кам будем, ки мардам камбағал ба як молак, ба як гурчу, ба як гурчу, ба як собун хати асп медавондем то ина ҳамин имрӯза. хайна ҳозир қолин бурмааст, биштар бурмааст, сум бурмааст, ҳамаира мо шукрона мекунем мошин бурмааст, ки ҳар сол аз моҳи январ сар карда то Наврӯз дар Тоҷикистон маросими бузкашӣ доир мешавад. ин маросим дар ноҳияҳои гуногун ба ҳар навъе мегузарад. бештари бузкаширо соҳибкорон баргузор мекунанд. ин нахустин бузкашӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва вилояти Хатлон дар соли 2023 ба ҳисоб меравад. ҳамасола бо омадани соли нав маросими бузкашиҳо оғоз гардида то арафаи Наврӯз чунин бузкашиҳо идома мекунад. бузкашӣ як навъе аз варзиш ба ҳисоб меравад. бозӣ дар аксари манотиқҳои Тоҷикистон маъмул аст. он дар кишвар ҳаводорони зиёд дорад. дар миёни мардум ҳамчун як варзиши фарҳангӣ маъруф аст. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин.